баъзе аз шаҳрвандони хориҷӣ аз 3 сол то 10 сола буд ки депортатсияш мекардам, 125 000 шудаем. Тоҷикистон рафта метавонам ё ки не? Кадом саволое ки бисёр шуда ҳамон саволо ҷавоб метавонам. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гиромиқадр, як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Хоб, аввалан ба ҳамаи шумо дар ҳамин ҷа як чиза тавсия метиҳам, аз фурсат истифода бубарен. Агар нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен ва ягон ҳуҷҷат надошта бошен агар ва бихоҳем ки шуморо депортатсия накунанд ғамтон натиҳанд, шумо метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp муроҷиат кунед. И бародармон студентский билет тайёр мекунад ва шумо метавонед ки ба ҳамин студентский билет 1 сол бе ягон документ озодона бигардед. ҳатман дар WhatsApp нависонед, информатсияи пуррара мегиред. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Дар Русия мехоҳанд вуруди баъзеи муҳоҷирон як умра манъ карда шавад. Дар Федератсияи Русия тарҳи қонунеро таҳия карданд ки вуруди баъзе муҳоҷиронро як умра ба ин кишвар маҳдуд месозад. Яъне ки тарҳи як қонуни нав дар Федератсияи Русия тайёр шудааст ва пешниҳод мешавад ки баъзе аз шаҳрвандони хориҷӣ як умра аз қаламрави Русия ихроҷ карда шаванд. Лоиҳаи қонунро ҳизби либерал-демократӣ омода кардааст. Бар асоси ин тарҳ муҳоҷироне ки дар Русия зиндонӣ мешаванд, баъди озод шудан бояд як умра аз ҳаққи сафар ба ин кишвар маҳрум карда шаванд. Дар лоиҳа навишта шудааст, фарқ намекунад ки муҳоҷирон барои кадом ҷиноят дар Русия зиндонӣ шуданд. лоиҳае ки нав пешниҳод шудаи тайёр шудааст, гуфта шудааст ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар Федератсияи Русия зиндонӣ мешавад, новобаста аз ӯе ки чӣ намуди ҷиноят содир кардагист, баъди озод шудан аз зиндон як умра дигар наметавонад ки ворид ба ин кишвар бошавад. Вақтҳои пеш ба назар бигирем, агар ҳар нафаре ки ягон ҷиноят содир мекарду зиндонӣ мешид, аз 3 сол то 10 сола буд ки депортатсияш мекарданд баъди содир кардани ҷинояте ки дар Федератсияи Русия ба вуҷуд меовард. ва агар ки ин қонуни нав қабул шавад, дигар ҳамин солҳо аз байн мерававу як умра мешавад ҳамин чиз. хоб, тамошобинони азизу гиромиқадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. ман як кори шуморо осон карданем. Агар нафарҳое ки хоҳишманд бошен, шумо аз ин фурсат истифода бубарен. Агар бихоҳем ки дополнительна саволҳое ки дорен дар комментария нависонда наметавонем, мехоҳем ки суҳбат кунем, ба телефон ҷавоб бигирем, шумо метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран танҳо WhatsApp да муроҷиат кунед. Онлайн консультация юридическая, яъне ки дар бораи ҳуқуқҳои шумо, дар бораи қонунҳо, дар бораи ҳама чӣ маълумот мегирем. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, чӣ ба дар ин канал дигар финал нагзарондастем? бародарои азизу гиромиқадр, чӣ хеле ки медонем, дар ин канал дигар ҳозиражда ҳичи нагзарондастем. Чӣ хеле ки бисёриётатон мехостем, хостаи дили шумо шудагист. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, чӣ тавр бо шумо ба алоқа бароем? Дар масъалаи патент пурсиданиям, агар илоҷаш бошад. ягон савол боша, метавонед дар ҳамин комментария бинависонед бародари азиз. Агар ягон саволи иловагӣ дошта бошен, ҳамон рақамҳое ки мондам дар WhatsApp-аш бинависен. Урам як юристай ва маълумотҳои бисёртар дорам, метавонед қатъиян суҳбат кунед, саволҳои худтона битиҳед. меҳроб нависондай: ассалому алайкум ака, ман ба трудовой договор метавонам патент наспорам, аз зарплата мегирам налог. ба трудовой договор патент наспорӣ не, бародари азиз, намешавад. вақте ки шумо трудовой договор доред, патент споридани шуморо ҳам ҳатмӣ мебошад. доштани трудовой договор маънои ӯро надорад ки шумо бепатент бигарден ё патент наспорен, мақсад нормальная ин чиз. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман 27 солаям, хизмат мебаранд ё не? ждат дорам. 27 сола шида боши аллакай? Не, намебаранд. як каси дигар нависондае ки ин хабарҳое ки ту мегӯӣ 3 рӯз пеш мардум огоҳ буданд. охи ҳамин имина ранги ту одами бадбахти бемафкура. агар ки видеоҳои матида дар кор набошад, чӣ ба медорои тамошо мекунӣ? дар ин ҷа ҳастан нафарҳое ки тамошо мекунанд ва дастгирӣ мекунанд. ман барои ҳамон нафарҳо видео мекунам. як каси дигар нависондае: акама депортум, чӣ хел кунам проверка кунам? оли ягон рӯз насиб боша,
рақамҳои телефоншона видеода мегем, баъд менависӣ, проверка мекунам. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Ма 50,000 рубл аз Золотая корона гирифтам. 125,000 шуда. Тоҷикистон рафтан метавонам ё ки не? 125,000 рубл бале ки пули калон ба ҳисоб мехӯрад. Ва шумо наметавонед ки қарза пардохт накарда аз Россия берун мебуред. Ақаллан 50% пула агар шумо пардохт кунед, баъдан имконият ҳастае ки шуморо аз Россия берун омадан бимонад. Як каси дигар навишонда ки мебахшӣ фақат дар бораи хизмат гап мезанӣ. Тида ба дигар саволот ҷавоб додан қинае. Калом саволое ки бисёр шид ҳамон саволот ҷавоб метавонад. Як кас навишонда ака мо як моҳшид дар Турсия. Чанд қа метавонем бестем? Ҳозирам 90 рӯзае? Не, ҳозир 90 рӯз нестае. Қонуни наве ки қабул шид дар Турсия оиди шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон баъди 20, яъне ки 20 нами моҳ аллакай қувваи қонунии худша пайдо мекунад ва дар амал медурояву дигар бевиза шаҳрвандои тоҷик наметавонанд ки дар Турсия бестан ё ки сафар кунанд. Хоб, то барномаҳои дигар видеои имрӯзаро ҷамъ бас мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.